салом, меҳмони барномаи имрӯзаи мо Фарҳод Муъминов, кӯҳнаварди ҷавони тоҷик аст, ки парчами Тоҷикистонро дар чандин қулаи баландтарини дунё барафрохтааст. Фарҳод, чанд вақт боз аст, ки шумо ба ягон экспедитсияи нави кӯҳнавардӣ нарафтед ва ё мо нашунидем дар ин бора. Сабаб чӣ ҳаст? Бале, пеш аз ҳама гуфтанӣ ҳастам, ки ин сафарҳое ки ман нарафтаму сафарҳое ки даъват шуда ки будаму, аммо бо сабабҳои гуногун, аз он ҷумла бо сабабҳое ки дастгирӣ наёфтам аз тарафи давлат, ҳамин сафарҳои ман қатъ шуд. Лекин аз тарафи дигар агар қайд кунем, агар пеш аз ҳама ин сафарҳое ки нашуд, ман аз дигар тарафи хориҷиҳо, аз тарафи дигар ширкатҳои хориҷӣ, аз он ҷумла соҳибкорон то як дараҷаро дастгирӣ ёфтам, рафта иштирок кардам. албатта бо маврид аст гуфтам, ки на дар ҳамаи онҳо, ба хотире ки дастгирӣ хуб набуд аз тарафи давлат, монанди пешина, монанде ки вақте ки солҳои пеш дастгирӣ меёфтам, аз он ҷумла аз тарафи Кумитаи ҷавонон варзиш ва назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ба ҳамин хотир сафарҳоям бисёр гӯем агар ки аксарияти онҳо яъне ки аз байн рафтанду ва вақташон гузаштанду, дигар сайёҳатчиён, дигар кӯҳнавардон рафта иштирок карданд. ин экспедитсияҳое ки рафтед аз ҳисоби дигар сарпарастон ё умуман аз ҳисоби худ, экспедитсияҳо ба кадом кӯҳҳо буданд, ба кадом қулъаҳо? Бале, аз он ҷумла яке аз сафарҳое ки яке аз экспедитсияҳои хеле мафҳуми ҷаҳонӣ дошт, хеле ҳам гӯем ки душвор буд ва мушкилоти худаша дошт ва ҳам гӯем ки як обрӯи давлати моро баланд мевардошт ва ҳаминчунин ҳам шуд. ин вақте ки ман дастгирӣ ёфтам ба экспедитсияи Элбрус, ки қуллаи баландтарини Аврупо аст, аз тарафи дигараш, яъне ки ба Элбрус ман солҳои пеш аз дигар тарафаш мебаромадам, яъне ки аз ҳамон тарафест ки камтар осон буду, яъне ки классический маршрут мегӯянд ба забони русия, аз ҳамон тарафаш мебаромадам. Аммо аз тарафе ки душвор аст, аз тарафи шимол мегӯянд, аз ин тарафаш ман ягон маротиба баромадагӣ набудам ва аксарияти кӯҳнавардонам намебароянд. барои ҳамин дар он ҷо як экспедитсия махсус ташкил кардан аз тарафи шимолу ғарби ҳамин кӯҳи Элбрус мо ба он ҷо баромадем, ҳамроҳи дигар сайёҳатчиён, ҳамроҳи дигар кӯҳнавардони ки хеле ҳам ҷиҳати ҷисмонӣ гӯем пурқувват буданду омодагии зиёди зиндагӣ буданд, бо онҳо баромадем ва хушбахтона тавонистам ки дар қуллаи он боз ҳам байрақи Тоҷикистонро яъне ки пардозам аз тарафи дигараш. ва шумо гуфтед, ки аз тарафи давлати Тоҷикистон солҳои ахир ё умуман моҳои ахир дастгирӣ кам мебинед. оё ба намояндагони Кумитаи варзиш ва сайёҳии Тоҷикистон муроҷиат кардед? онҳо чӣ мегӯянд? вақте ки ман 3 сол пеш бо раиси кишвар Эмомалӣ Раҳмон вохӯрдам, худи дар назди ман, дар ҳузури ман бо вазири пешина устод Маликшоҳ Неъматов фармон дод, яъне фармони худаша дод, ки ин писари худамона дастгирӣ кунем дар оянда, сайёҳатҳои инҳоро маблағгузорӣ кунем, то ки мисол аз тарафи давлат тавонад тамоми ҳамин сафарҳои худашро, экспедитсияҳои худашро дар ба дигар давлатҳо анҷом диҳанду дар оянда мақсад ба Тоҷикистон баргашта соҳаи туризми Тоҷикистон, соҳаи кӯҳнавардии Тоҷикистонро пеш барад. ва ҳамин хел ҳам шуд. Устод Маликшоҳ Неъматов муддати 2 сол гӯем агар дастгирӣ кард аз тарафи Кумита, аз тарафи ҳамаи дигар ширкатҳо. бале, дар ҳатто шумо ба хуб ба хотир доред, ки ба қуллаи баландтарини Африқо баромадам, қитъаи Африқо ки ба номи Килиманҷаро дар муддати 31 соат баромадам, ки яке аз рекордҳои ҷаҳонӣ шуд, ба хотири ки тез баромадам. баъд бо дигар сайёҳатҳо буд ба дигар давлатҳо, ки албатта аз тарафи Кумита дастгирӣ меёфтам ва бевосита ҳам сипосгузорӣ зиёд мекардам. Аммо пас аз оне ки устод Маликшоҳ Неъматов бо сабабҳое ки ба вазифаи дигар гузашт, ба ҷои он устоди дигар омад, ин ҳам бошад Абдуллозода Рустами Адҳам. ба ҳамин хотир дар ин ҷо то як дараҷаеро гӯем, ки бо омадани устод ва раиси нав ба Кумита, ҳамин робитаҳои мо ки дар байни мо буд, ҳамчун ман дар давлати Русия ки ҷойгир шудагим, аз ин ҷо сафарҳои ман аст, ҳамин робитаҳо канда шуд гӯем. ва оё сарпараст ё тавре мегӯянд спонсор дар Русия ҷустуҷӯ кардед? онҳо омоданд ки ба шумо кӯмак кунанд? бале, дар ҳақиқат агар хел гирем, агар ман бевосита имкониятҳои зиёд дорам дар давлати Русия. аз он ҷумла дастгирӣ аввал ба ман пешниҳод карданд, ки ман шаҳрванди ҳаминҷоро қабул карда дар ҳаминҷа монам, яъне ки шаҳрванди ҳаминҷоро ки қабул кардӣ дар ҳаминҷа монӣ, тамоми ҳамон дар оянда сафарвад аз он ҷумла бо ба байрақи давлати Русия мешавад, аз тарафи ширкатҳои инҳо мешавад, ки ҳамон нишонаҳое ки доранд бурда ба қуллаҳои баланд мебардорӣ. албатта ин хел имкониятҳо буданд.
اما تا حاضر نمیتونم رد کرده شدم به خاطر که دیدم بسیارتر مهرم محبتم با ترکستان است و میخوام که در ترکستان آینده توریسم پیش ببرم و همین خیلی سیاحتچیان به ترکستان دقتشون جلب کنم، اما مرا نه اونقدر خوب فهمیده توانسته شدم.